бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи амнияти озуқаворӣ ва барномаи таъмини амнияти озуқаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2024 қабул гардиданд. Ин иқдом барои амалӣ ва муайян кардани самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ ки вобаста ба таъмини амнияти иқтисодӣ ки ҷузъи ҷудонашавандаи амнияти миллӣ ба ҳисоб меравад, бо меъёрҳои байналмилалӣ ва дохилӣ равона гардидааст. ҳадаф аз ин матлаб дастгирии давлатӣ доир ба таъмини амнияти озуқаворӣ ва таъмини талаботи аҳолӣ бо озуқа буда, аз ҷониби кишоварзон ва дигар истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ сурат мегирад. имрӯз сокинони мамлакат дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукуматро сармашқи кори худ қарор дода, ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ тамоми таҷрибаву имкониятҳои мавҷударо ба кор мебаранд. Тоҷикобод ҳамчун ноҳияи кишоварзии Тоҷикистон барои рушди боғпарварӣ, кишоварзӣ ва чорводорӣ обу иқлими мусоид дорад. Сокинони ноҳия аз ин имкониятҳои табиӣ истифода намуда, соле аз як замин 3 то 4 ҳосил мерӯёнанд, ки дар бола бурдани сатҳи некуаҳволии мардум таъсири мусбат мерасонад. боғдорӣ яке аз шуғулҳои асосии сокинони ноҳияи Тоҷикобод ба ҳисоб меравад. кишоварзон кӯшиш мекунанд, ки ҳар порча замини дар ихтиёрдоштаро самаранок истифода баранд, то дар таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ ба меваи тару тозаи ватанӣ саҳмгузор бошанд. занбури асалпарварӣ низ аз соҳаҳои сердаромад маҳсуб мешавад. ноҳияи Тоҷикобод бо гиёҳҳои шифобахш, чашмаҳои мусаффо, рудҳои обҳои сард барои истифодабарандагон, алалхусус чорвопарварон ва занбури асалпарварон хеле созгор аст. фаровонии гулу гиёҳҳои шифобахшу шароити хуби экологии мавзеи ноҳия барои парвариши занбури асал ва истеҳсоли асали аълосифат хеле мусоид мебошад. сокинони ноҳияи Тоҷикобод дар ҳавлии худ ва дигар мавзеъҳои барои рушди занбури асалпарварӣ мувофиқ ба парвариши занбури асал машғул мешаванд, ки ин тадбир бешак дар беҳтар гардидани сифати зиндагии онҳо ва таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ ба асали тозаи табиӣ мусоидат мекунад. сокини деҳаи ширинчашмаи ноҳияи Тоҷикобод Илҳом Аҳроров дар назди замини назди ҳавлигии худ 10 оила занбури асалро нигоҳубин мекунад, ки аз онҳо ҳамин сол 2 маротиба 60 килои асал гирифтааст. Абдуллоев ва Мавлия низ дар ҳавлии хонаи худ 2 оила занбури асалро нигоҳубин мекунад. ҳамон гуна ки мебинед, ҳар сари вақт ба нигоҳубини оилаҳои занбури асал расидагӣ мекунад, то ҳосили фаровон ба даст орад. соли нахуст аст, ки ӯ ба ин кор машғул аст, аммо ният дорад шумораи оилаҳоро бо мурури вақт ва таҷриба гирифтан зиёд намояд. занбури асалпарварони ноҳияи Тоҷикобод асали ҷамъовардаи худро ҳам худ ҳамроҳи оила истеъмол мекунанд ва ҳам ба бозорҳои ҷумҳурӣ пешниҳод менамоянд. Абдуллоев ва Мавлия замини назди ҳавлигии худро низ хеле самаранок истифода мебарад. ӯ ҳамагӣ дар 4 сотих замини назди ҳавлигии худ картошка, офтобпараст, бодиринг, помидор, қаламфур, себунок, гулҳои ороишӣ ва дигар навъҳои зироату дарахтонро кишту парвариш кардааст. тавре мушоҳида мекунед, ҳавлии ӯ аз заҳмати пайваста ба як гӯшаи хеле зебову дилороҳ табдил ёфтааст. сабзӣ низ яке аз маҳсулоти ниёзи аввалияи мардум ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи Тоҷикобод кишту парвариши он ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. Абдулҳай Ҷумъаев аз ҷумлаи он кишоварзонест, ки имсол дар замини назди ҳавлигии худ сабзӣ кишт карда, тавре ки мушоҳида мекунед, аз он ҳосили фаровон ба даст омадааст. ҳамон гуна ки сокинони ноҳияи Тоҷикобод изҳор медоранд, замини ноҳия хеле ҳосилхез аст ва обу иқлими он имконият медиҳад, ки дар ноҳия соҳаи кишоварзӣ, боғдорӣ, паррандапарварӣ, занбури асалпарварӣ, чорводорӣ ва дигар соҳаҳои таъминкунандаи амнияти озуқавории мардум ба таври рӯзафзун рушд дода шаванд.